медонед дӯстони азиз, сабаби асосие ки муносибати байни якдигарӣ, муносибати дӯстӣ, муносибати зану шавҳарӣ ёки намедонам муносибати бародарӣ, падару писар, модару духтар ва дигар муносибатҳо аз байн мераванд, ҷангу ҷидол мешавад, ҳамаш дар ғазаб аст. вақте ки мо ғазабӣ мешавему худамона дошта наметавонем, баъд суханои гап мезанем ки баъдан пушаймон мешавем, амалҳоеро анҷом медиҳем ки баъдан пушаймон мешавем. барои ҳамин як техникаи зур аст ки инсони ғазабира идора мекунад шайтон. И сухане ки шумо гап мезанед бо ёрии шайтон мешавад. вақте ки ғазабӣ бошед, амале ки мекунед бо ёрии шайтон мешавад. барои ҳамин вақте ки ғазабӣ ҳастед, шумо донед ки шуморо идора кардааст шайтон ва ана ҳамин ҳолатда шумо метавонед ки вақти ғазабӣ шуданда дар сартон ҳамин фикра оред ки бес ки мара шайтон идора кардааст, ма бояд ки аз ин роҳ сраза берун шам. чӣ кор кардам дар кор? Просто вақте ки ғазабӣ бошӣ ёки сраза фикрда дигар тараф мекунӣ, ёки сраза истиғфор мегӯӣ, ёки хестагӣ бошӣ мешинӣ, агар шиштагӣ бошӣ меғелӣ. яъне ки ай ҳамун ситуатсияхта сраза мебурӣ и кӯшиш мекунӣ ки ҳамин масъалада ҳаман фикр накунӣ. муваффақ бошед. Худо нигоҳбон.